Мақсад дар мардуми мо нодухтар мегӯянд ё мегӯянд букораташ зоил шудааст. Пас шумо гуфтед ки сири онҳоро пӯшонед, бо онҳо ҳаёт ба сар баред. Охи табиати мо намекашад, инашда чӣ мегӯед? Додари азиз, ман ба табиати ту кор надорам. Табиати ту мекашад, намекашад. Ман гуфтам он чизеро ки Худо ва Расул гуфт. Ман агар мегуфтам ки додари азиз, тавсияи Ҳоҷи Мирзо барои ту ин аст, ту инҷа да мегуфтӣ ки Ҳоҷи Мирзо 100 номаъқул кардааст. Вале ман барои ту он чизе ки Худо ва Расул гуфт, ҳамона гуфтам. Паёмбари гиромӣ мегӯяд: ман фарраҷа ан муслимин курбатан фарраҷа Аллоҳу анҳу биҳа курбатан мин кураби явма алқияма. Як ҳадис. Дуюм: ва ман сатара муслиман сатараҳу Аллоҳу явма алқияма. Ду ҳадис. Ла ястуру абдун абдан фи дунё илла сатараҳу Аллоҳу явма алқияма. Се ҳадис. Ман ғассала майитан факатама алай ғафара Аллоҳу лаҳу 40 марратан. Чор ҳадис. Ҳадисҳои паёмбари гиромист, додари азиз. Ҳоли ту ҷавонӣ, ҳоли шояд он қадар мутолиае ки ман дар китоб кардам, шояд он қадар номусу нанге ки ман дорам ту надорӣ, додар. Тура табиатат намекашад. Фикр мекунӣ ки ман дар кори ҳамин духтаро розиюм ё табиати ман мебардорам. Манам дар ҷои ту бошум, 3 талоқ не, 100 талоқш мекунам. Манам табиатро намебардорам. Вале гуфта истодам ки Худо ва Расул гуфт. Табиати мо ҷош дигар аст, он чизе ки Худо ва Расул мегӯяд ҷояш дигар аст. Паёмбар мегӯяд касе ки дар ҳамин ҳолат сири ҳаму инсона мепӯшонад, Худо сири ӯро дар рӯзи қиёмат мепӯшонад. Бубинед, ҳатто паёмбар мегӯяд ман ғассала майитан, ту як одами мурдаро вақте мешӯӣ, мурдара факатама алай, баъдан мебинӣ дар бадани мурда ҳар гуна гӯем чизҳое ки ба гуфтани ӯ дар берун мардум ҳама шояд лаънат бар ҳамун мурда гӯяд. Яъне дар вуҷуди ӯ ҳар чизҳои нохубе мебинӣ. Паёмбар гуфт ту онҳоро дидӣ дар ҳолати шустан, факатама алай, вале ту пӯшонидӣ ӯро, ба касе нагуфтӣ. Хоб, ғафара Аллоҳу лаҳу 40 марратан. Худо мегӯяд ба хотири он ки ту сири ҳамин мурдаро пӯшонидӣ, ба касе нагуфтӣ, ман ки худои туям 40 бор гаштаву баргашта мағфиратат мекунам. Бародар, 40 бор мавриди мағфират ман тура қарор медиҳам. Ба хотири як мурдаро ту камбудиҳои мурдаро вақте мепӯшонӣ, вақте мурдаро камбудиша пӯшонидан ин қад савоб бошад, зинда да чӣ савоб мегирӣ? Барои мин бародари азиз, табиати ту хира шавад, табиати мо Худо доност чӣ ҳолате пайдо мекунад. То агар ҳамун зана дар ҷойгаҳи хобат агар нодухтар ёфтанда табиатат вайрон шавад, бубин ӯ зани ту буд, он ба ман на хоҳар буд, ту на ба ман додарӣ, фақат бародари муъмини хоҳари мусулмон аст. Ман аз инҷа дида табиатум хира мешавад, вайрон мешавад. Ман дар кӯча дидагӣ хоҳарову модароеро ки дар ҳолатҳои бехудоӣ қарор доранд, он дам табиатмон хира мешавад. Барои ҳамин додарои азиз, ин ҳукми Худост. Пӯшонен, агар хоҳен марҳамат зиндагӣ кунед. Ваъда ҳаст ки Худо сирта мепӯшонад. Вале агар гӯӣ на, ман мисол табиатам намекашад, ман бо ҳамин одам мақсад надорам, дигар муҳаббат намешавад, кори ту талоқш ку рафтан гирад. Вале пӯшонӣ хуб, напӯшонӣ ҳам ман тура намегӯям гунаҳгор мешавӣ, фақат аз ҳамин савоб маҳрум мешавӣ. Ин қадар кор аст. Ё агар бисёри бисёр дилсӯз бошӣ, додари азиз, ошкорш накун, ошкорш накун. Бар дар хонаи ҳамун падараш ё модараш гузору ягон чизи дигаре бигӯ ки мисол маъқулум нашид, ё ягон чизи дигареро мисол. Зеро то дар ин ҳолат дигар ин духтар худо доност ки мардҳо дигар ба суроғи биёянд. Ин ҳамин аст, ҳеҷ чизе дигар мо зиёдтӣ нагуфтем. Он рӯз як додар пеши ман омад, шояд дар ҳамин ҷамъ ҳузур дошта бошад. Саҳар буд, соати 6:30 буд, ман чим 7 саҳар. Омад аз бечора, дастош меларзад. Ҳамон шаб занг гирифта. Дастош меларзад, лабош меларзад ки ҳамин қадар меҳнате ки ман кардам, намедонам чӣ сабаб бошад, на дуюм зане ки мегирам нодухтар меёбам. Ҷавон аёли. Дуюм зане ки мегирам нодухтар аст. Дар мардуми мусулмон расм ин аст ки духтарҳои мо бояд дар ҳолати ҳамо духтар буданаш бояд ба шавҳар бароянд. Вале дар мардуми ба ғайри дини исломи мо, пайравои дигар динҳо, агар занҳошона духтар биёбанд, оно бисёр хиҷолат мешаванд. Бисёр хиҷолат мешаванд. Ман дар армия вақте хизмат мекардам, солҳои 84 буд, 83 буд, дар ҳамон ватане хизмат мекардем, ҳамонҷа дар ҳамон ҳамхизматҳои мо мегуфт ки вақте агар мо духтар биёбем, нисбати ҳамон зан бадбинӣ пайдо мекунем ки ту чӣ хел духтар будаӣ ки ба касе маъқул нашудаӣ. Оно дин надоранд, оно номус надоранд, оно нанг надоранд. Мо алҳамдулиллоҳ мусулмонем, мо нанг дорем, номус дорем, рашк дорем. Бале додари азиз, манам медонам ки агар занеро ки шумо дар ҳолати нодухтар ёбед, шояд ки ман агар ҳарчи барои ту насиҳатам кунам, ту ҳар боре ҳамун зана мебинӣ, ҳамун ҳолат ба ёдат мезанад. Ҳар боре ки ту бигзор соҳиби 10 фарзандам ки шавад, ҳамон кори зишти ӯ аз гӯшаи дили ту кӯрак намешавад, нобуд намешавад, мемонад. Вале ин дар зиндагӣ бисёр халал дорад. Вақте дар зиндагӣ муҳаббат набошад байни зану шавҳар, ин халалаш дар ҳатто фарзандҳо ҳам мерасад. Худо парда кунад, Худованд нигаҳ дорад. Мо ҳамеша хайрхоҳ ҳастем, далолати ба хайр мекунем. Додарои азиз, боз мегӯям, аз байни ҳамин ҷамъиятҳои мо, аз байни ҳамин имрӯз 8 масҷиди ҷомеъ дар шаҳри Кӯлоб пур аз намозхона. Оё фикр мекунед ки ҳамаи ҳамон бачаакҳои хушфеъланд? Ҳамаи ҳамонҳо гӯем ки дар ҳолате ки агар дасти ба зино биёбанд, зино намекунанд? Мекунанд зино. Эҳтиёт кунед бародарои азиз ва гиромӣ. Бигзор ҳамин намозҳотон, ҳамин муҳаббату ва ҳамин ишқе ки имрӯз дорен, ҳаминҳо дастгиртон шавад аз ин корҳои нохуб. Ҳамеша пӯш гардонед. Ӯ ҳадисе ки 7 тоифа дар зери арши худоанд, якташ ки буд? Якташ ҳамон буд ки зане ки бисёр ҳусн дорад, паёмбар гуфт, бисёр ҳусн дорад, ҷамол дорад, мол дорад. Бибин, даъатҳу имраатун зоту ҳуснин ва ҷамол. Баъд шумо ҷавонҳоро дарёб мекунад ва мегӯяд, мақсад мошинат мефора, марҳамат. Хонаи бо тамоми шароит мехоҳӣ, рафте, марҳамат. Хонаи ман, пулай ман, Чизе мехоҳӣ барои либосат, барои хонат, кӯмак пулиш аз ман. Фақат чикор кун? Фақат ту бо ман зино кун, ту бо ман ишқ варзӣ кун. Паёмбар гуфт ки агар ҳамин ҷавон дар ҷавоби ҳамин хел зани соҳиб ҷамол, пулдор, шароитдор гӯяд инни ахофуллоҳ, ман аз Худо метарсам, ҳамин агар гӯяд, паёмбари гиромӣ гуфтанд вай дар зери сояи арши илоҳист. Худо кунад ки аку тавфиқҳои моро, Худо тарсии моро то ба ҳамин ҳад расонад. Худо кунад. Имрӯз бачаҳои мо, бародарои мо соҳиб ҷамола худшон мекобанд. Барои соҳиб ҷамол ҳазорҳо доллар сарф мекунанд, ки падару модараш аз гушнагира мурдагӣ ай, ай гириснагира мурдагӣ аст. Додару хоҳарош муҳтоҷ ай, пула дар ҳаму думби ҳаму зани фоҳиша сарф мекунаву авлодҳои худаш. Ё гӯем дар ҳамсоядориш бечора як бор дарвозаи ӯро кушода нони ӯро хӯрдагӣ нестанд. Ассалому алайкум акай ҳоҷи Мирзо, Худо шуморо дар паноҳаш нигаҳ дорад. Хуб, хуб, хуб. Дар намози шом тасбеҳ гардондан дуруст аст ё на? Дуюм, гӯшти заргӯш ё харгӯш ҳаром аст ё ҳалол? Бародари азиз ва гиромӣ, дар ҳар як намоз ман саббаҳа аллоҳа фи дубури кулли салотин салосан ва салосин ва ҳамида аллоҳа салосан ва салосин ва каббара аллоҳа салосан ва салосин ва қола тамама алмиа ла илаҳа илла аллоҳ ваҳдаҳу ла шарика лаҳ лаҳул мулк ва лаҳул ҳамд ва ҳува ала кулли шайин қадир ғуфират хатоёҳу ва ин канат мисла забадил баҳр. Паёмбар мегӯяд ки касе аз паси ҳар як намоз агар 33 бор субҳоналлоҳ, 33 бор алҳамдулиллоҳ, 33 бор аллоҳу акбар, охир калимаи садуме ки ба он пайваст мешавад ла илаҳа иллаллоҳ ваҳдаҳу ла шарика лаҳ лаҳул мулк ва ҳува ала кулли шайин қадир пайваст кунад, Худованд агар мисли кафки баҳр ки хато дошта бошад, Аллоҳ мағфиратш мекунад. Барои ҳамин ҳар як паси намоз мо тасбеҳҳоро гӯем, додарои азиз, гӯем дуруст аст, ягон залал ва зиёне надорад. Аллоҳумма аъин ала зикрик ва шукрик ва ҳусни ибодатик. Ин ҳазрати Маоза паёмбармон гуфта буд ла тадаанна фи дубури кулли. Ҳазрати Маоза гуфта буд паёмбармон ки ҳеҷ вақт аз паси намоз ҳамин дуои Аллоҳумма аъин ала зикрик ва шукрик ва ҳусни ибодатика фаромӯш накун. Гӯшти харгӯш ва заргӯш ҳар ду ҳалол ҳастанд. Хоб, домла ҳоҷи Мирзо, мо як гурӯҳ мухлисони шумо савол дорем. Намози бомдодро агар дар хоб монед то соати чанд хондан мумкин? Мегӯянд ки то 11 хонданаш мумкин. Хоб, мегӯянд ки агар дар намоз салавот нахонӣ, намозат дар ҳаво муаллақ мемонад. Илтимос бо ин. Аку салавот ҳамо Аллоҳумма салли ало Муҳаммад кама саллайта ало Иброҳим суннатан. Агар нахонен намозтонро Худо қабул мекунад, намозтон аз гардантон соқиту, вале ба сабаби нахонданаш тарки суннат мешавад, гунаҳгор мешавад. Шумо дар ӯ чӣ гунаҳгор? Ҳамта савол ҳамин буд. Гунаҳгор мешавед. Салавот нахондан ҳамона дар назар дорам. Дуюм, намози бомдод агар дар хоб заден то соати 11, то соати агар 12 ҳам ки шумо фарзу суннатша якҷоя ҳам хонед, дуруст мешавад. Ба сабаби дар хоб мондантон. Не, қазо намешавад. Вай қазоӣ нест. Вай ҳамта намозе мехонем ки гӯем на қазоӣ мехонем, на вақтӣ. На қазо шудааст, на вақтӣ. На вақташ гузаштааст. Ҳар душа мехонем. Суннатшам дар тобиати фарзш мехонем. Барои ҳамин ҳолат аз пайғамбармон рух дода буд, суннат ҳамроҳи фарз хонда буданд. Дар хоб монда буданд пайғамбар. Салом домла ҳоҷи Мирзо, хоҳиш мекунам ҳамин ҷумъа савол гӯед, саволи маро ҷавоб гӯед. Ман зани дуюм гирифтам. Маро мегӯянд ки ту дар ҷодуи ин зани дуюм афтодӣ. Ман бовар кардаму ӯро 3 талоқ кардам. Чӣ ривоят дорад? Ривоятш ҳамин ки қаврда Худо дар қиёмат мекунад. Ин ҳамин ривоят шад. О ту зан наметавонӣ гирифта, куҷо зан мегирӣ? О зангири мисол зангир ранги ту мешавад. Ба як гапе ки мисол ту дар ҷодуи зани дуюм ғалтидӣ, ба ҳамин тамом зана 3 талоқ мекунӣ. Ба як маъноеро дорад ки Худо як доду ту бо гирифташ. Ин ҳамин хеле. Доду гирифт. Ин дузанагӣ кори ҳар кас нест, ҳар кас ҳам дузана шида наметавонад. Ида хела ҷигар ранги гов дар кор ки дузана бошӣ, сезана бошӣ. И ба ҷигарҳои мо ту намешавад. Ида говори ҷигар дар кор. Ям хела марда ки бигем хубе ҳай, дилсӯз ҳай, барои миллат чам дилсӯз ҳай. Имрӯз ае ки қади рада зино карда мегардану номошон зинокор мебара соҳиби хонаву дарш мекунад, бо як оилаи дигара ёрдаму кӯмак мекунад, ганда аст. Ям як ёрдам ай ҳам дар миллат, ҳам дар дин. Вале талоқ накунед. Меган хая ку зани аввал ҳамин хел аст, мегӯяд ки ӯ тура ҷоду кард, ӯ тура фалон кард. Хуб, домлои муҳтарам ҳоҷӣ, баъди салом хоҳиш мекунам саволи ман да ҷавоб гӯед. Хоҳари исломии шумо аз шаҳри Душанбе. Ман соҳиби 2 фарзанд ҳастам. Мо якҷоя бо шавҳар 7 сол зиндагӣ кардем. Зиндагӣ нағз доштем. Дар охири зиндагиамон як зани бешавҳар пайдо шуду бо шавҳарам бо ӯ муносибати дӯстӣ пайдо кард ва ман бо ӯ бо телефон суҳбат кардам ва фаҳмидам ки ман зани ҳамон мард ҳастам ва фаҳмонидам ки ман зани ҳамон мард ҳастам ва ӯ дар телефон ба ман ҷавоб дод ки вай мард зан надорад. Ӯ гашта бо шавҳарам телефон карду гуфт ки зани ту ба ман занг зад, гуфт ки ман зани ҳамон мард ҳастам. Шавҳарам дар ғазаб омаду ба модарам телефон карда гуфт ки духтаратро 3 талоқ кардам, ман ҳозир дар хонаи падарам, 1 сол мешавад ки бо фарзандҳоям зиндагӣ карда истодаем. Ӯ ба ману фарзандҳонам ёрдам мекунад ва омаду рафт мекунад ва ҳатто ҳамхоба ҳам мешавад. Ба саволи ман ҷавоб диҳед ки оё ин зиндагии мо дуруст аст? На, зиндагии шумо ҳаром аст. Дигар зиндагии ӯ зиндагии ҳалоле ки шумо қаблан доштед, ӯ аз даст рафта. Бисёр ин хеле одамо занҳоро талоқ мекунанд, бо зани талоқ кардагӣ бо зиндагӣ доранд. Барои ҳамин буд ки ҳамин пешиниҳои мо мегуфтанд ки занеро ки ҳамин талоқшидагӣ бошанд, нонша нахӯред. Ин гап бисёр як маънои баланд доштааст. Ин як хонаи ҳаром охир, як хонае ки гӯем ҳамунҷа ҳам зану ҳам мард ҳар душ зинокоранд. Вақте ки никоҳ набошад, вақте ки занеро ки талоқ кардӣ, бо куҷо қатъию зиндагӣ мекунӣ? Рав роҳҳоша ҷустуҷӯ ку, бипурс аз олимҳо, барои ту дастхат нависанд ё барои ту забонан иҷозат диҳанд, роҳҳоша фаҳмонанд. Баъдан ту метавонӣ ки мисол ё зиндагӣ мекунӣ ё намекунӣ, баъди фаҳмонидан. Барои ҳамин бародарои азиз ва гиромӣ, ҳар касе ки зани дуюм мегирад ё зани сеюм мегирад, бисёри бисёр бо андеша кор кунед. Вазнинӣ дора, сахтиҳо дора, хоҳен нахоҳен, ҷангу ҷанҷолҳо дорад, нофаҳмиҳо дорад. Ҳамаи инҳоро ҷамъ карда баъдан шумо тараддуди зани дуюм мегиред, сеюм мегиред, ин кори шумо. Вале вақте тасмим гирифтем ки ман бояд соҳиби зани дуюм шавам, зани дуюмат баъди як ҳафтаву баъди як рӯзу баъди як моҳ талоқ накунед. Бисёр ноодамӣ ҳаст, бисёри бисёр. Бисёри одамое ҳаст ҳоле ки зани дуюма мегиранд, бешоро қат 1 моҳ, 1 сол, 2 сол зиндагӣ мекунанд, то ҳол соҳиби хонашон накарданд. Баъд дарди сари ҳамон акаву додару падару ҳамон авлод мешавад. Худованд аз мо ва шумо ин ибодатро қабул бигардонад ва он бандагоне ки барои мо саволҳо ирсол карданд, сабаби ҳидоят ва сабаби фаҳмидани дигарҳо шуд. Худованд дар ҳар як ҳарф, дар ҳар як калима барои онҳо подош ва савоб насиб бигардонад ва хотимаи кори ҳамаи мо бандагонашро Худо ба хайр бигардонад. Бародарое ки аз роҳҳои дуру наздик дар ин масҷид ҳузур доранд, меҳмонҳои ин масҷид ҳастанд, Худоё қадамҳошон дар ҳасаноту бо сиҳату саломат ба хонадонашон Худоё бирасони, омин я раб. Як эълон дорум бародарои азиз ва гиромӣ. Инҷа дар як модар аз мо Савол чӣ кардан ки ман номам Баҳриддин ҳасту аз кӯчаи Сайфиддин Сангов, модари ман бемор аст, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам дар ҳаққи модари ман дуо кунед ки ӯ шифо биёбад. Алҳол дар беморхона будааст. Худои меҳрубон ин модарро шифои комилу шифои оҷил Худованд насиб рӯзӣ гардонад. Моро дирӯз ҳамон намояндаҳои танзим даъват карда буданд. Имрӯз хостанд ки ҳамин масҷид омада дар ҳамин ҷо як баромаде дошта бошанд. Мо гуфтем ки хай, мо аз ҷониби шумо худмон баромадҳоро мекунем. Фақат як хоҳиш кардан. Рости бор ман хоҳишона иҷро накардаму, вале ба ҳар ҳол бояд ки иҷро кунем. Мақсад чун ҳамон хонаи Хуросон, ҳамон хонаи Хуросон имрӯз дар тамоми масҷидҳои шаҳр ба намояндагиҳои ҳамин гӯем, ҳатто чи аз масҷиду чи аз ҳукуматҳо дар мардум яшик гардониданд, то ки 7000 сомонӣ дига боз барои дохили ашёи хонаи ӯ харидан. Як кори хайр буд. 25 хонара ҳамин вилояти Хатлон соз карда дод. 25 хона, ин кори осон нест, бародар. Ҳозир дар хонаҳомон мову шумо бовар кунед, охи як ҷо барои гӯем ки ҳатто ҳам як оддитарин ҷой дар хонаҳомон сохтанда кори ҳазл нест, кори шӯхӣ нест. Вале ба дастгирии шумо, ба дастгирии ин қадар масҷидҳо 25 та хона барои 25 оила дар Хуросон бунёд шуд. Во имрӯз аллакай дар дохилаш зиндагӣ доранд. Кори хубай, кори хайрай. Аку и пастӣ фақат ба ҳамон ноҳияи Хуросон нест. Ин мусибатҳо ҳам шояд ба сари мо ҳам биёяд, Худо доно ҳаст. Хоб, як замоне Кӯлоби морам об зада буд, ба ёд дошта бошед, аз тарафи ҳамин Қурғонтепа чӣ қадар то халадене ки то Курпачаву то Таксарию. Ман ёд дорум, дар ҳамон масҷиди бобои мулло дар боло буданд, то ин нону меовардан, мерехтан, ҳамон масҷидҳо пур буд, кӯмак мекардан. Ако ин муъмин, бародари муъмин ҳамин аст. Вале ман гуфтам, ако мо яшик намегардонем. Ростӣ борами яшикгардонӣ худаш бисёр кори паста, намешидагия, хоҳишам надорем. Вале аз шумо хоҳиш мекунем ки ҳамун сандуқҳое ки дар берунанд, ай дастон омадагӣ чизе бошад, барои ҳар як масҷида як ним ҳазорӣ, 1000 сомонӣ гӯем ки болошон мондагианд, ки ҳамина бояд то рӯзи якшанбе хонаҳо пур карда шавад, душанбе бояд супорида шавад. Барои ин агар чизе аз дастон меояд, ҳамон яшикҳо дар берун мепартоем, ба хотири савоб, ба хотире ки ҳамаш ҳамонҷа ирсол мешавад. Худо ҳамаи шуморо дар ҳифзи амонаш нигаҳ дораду иззати ҳамаи шуморо Худо ҳам дар дунё, ҳам дар охират баланд гардонад. Омин ё раб. Хуш омаден. Ҷумъаи оянда, Худо хоҳад, ман дар атрофи панҷ саволе ки